Ассалому алейкум тамошобинони азиз, умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Ҳозир мехоҳам барои шумо анами комбахторо мувофиқи хоҳиши бисёре аз духтаро анами комбахторо нишон диҳем. Ино дубайскии комбахтои фасонанд. Диде 650 як либосш. Ино 750 будан. Ҳозир арзон шудиянд. Ина бинед чӣ рангои хушро дора. 650 як либосш. Беҳтарин ранго. Иҷада ино детаи аввалаш лавдоманиян. Ай тарафш бошад не диде? Инош гулои амхе ҷудогона доранд. Аз наздик бо нишон метиҳам. Ино королевский бархати тозаи материалаш. Аҷоиб комбахтои фасон. Ин намдора беч холам пӯшида мешава. Барои ки комбахташ бисёрай. Бархташ бисёрай. Шифонаш камтаракай. Ина. Холоса. Анамихе рангово, амхе гило аз анамин комбахто. На кадомиш гилош бисёрай, инода чӣ хол мепӯшӣ. Кадомиш мисол гилош камтаракай, унода вай мепӯшӣ. Мақсад беч хол мешава пӯшида. Холоса инёш гилош бисёранд. Ина сабзи фасон, гарчишни и рангое ҳаст ки ҳамеша пурсонан ҳами подписчико, харидоро бисёр мепурсанд ҳами рангора. Озиҷа якчанд чизои дигарам ҳаст ва ёрам шумода нишон метиҳем ки дар кор шава. Доставка дорем. Тамошобинони азиз, аз ана ин ду ранг мондагия. Ино агар дар хотир дошта бошед 1200 сомон буданд. Ози бошад 1000 сомон. Видед лавдомания. Амхел ду ранг фақат мондагия. Поёнаш амхе тур омадагия. 1000 сомон як либосш. Дер накунед 1200 сомона 1000 сомон шудай. Ана ино итальянкои фасон астай комбахто. Ино 1100 сомонан як либосшон. Ина чанд ранг дора. Чанд гул дора. Ва ҳазур тамошо карда интихоб кунед. Ина рангош аз наздик. Материалошон фасонай. Ана инамдо ҳастай. Бишифкадорои лавдомани. Ино як либосш 650 сомонай. Виде? Беҳтарин. 1100 1000 ана ино 650. Тамошобинони азиз, ана ин новинкои дубайскиро бинед. Лас шифон. Ино аҷоиб хушро 800 сомон як либосш. Диде? Чанд ранг дора. Ҳозир мебинем. Чӣ холкати мепӯшӣ. Чанд рангай. Ана ино хушрубо. Ана ино фасон. Ана. Виде? Сабзш, лимоновиш чӣ хушро. Ина новинка. Тоза ино ҳамаш дубайскиян. Хулоса ози арзонтара кушам нишон метиҳем. Ине ки ози мебинед 800 сомонашай. Касе мисол дата мегира бо арзон мешава. Ана и оранҷвиш 550 сомон ҳамин намудуш. Диде? 350 сомашам ҳастай, 500 сомашам ҳастай, 700 сомашам ҳастай. Хулоса ҳар намудуш ҳастай. Ина тамошобинони азиз 350 сомонаш. Диде? 4 ранг дора. Як либосш 350 сомони. Марҳамат, беҳтарин рангояй нависед. Бо ма доставкара пратар ба шумо мефаҳмонам.